Алхамдулиллаҳи раббил аламин ва саллаллоҳу аля сайидина Муҳаммад ва аля алиҳи ва саҳбиҳи аҷмаин. Бародар ва хоҳарон азиз, имрӯз иншоаллоҳ ба саволҳои шумо ҷавоб мегем. Бо кадом роҳ аз сеҳру ҷоду халос шудан мумкин аст, то ки дигар таъсир накунад? Ин хело саволе ки бар мо бисёр ирсол мешавад. Мисол, сеҳру ҷоду шуд ба фарзанд, сеҳру ҷоду шуд ба модар, мо бояд чӣ кор кунем ки ай ҳамин халос шем? Бародари азиз ва хоҳари азиз, барои муолиҷаи шахси ҷудошуда, мисол вақте ки ҷодуш кардан ва эмин мондан аз таъсири он, сураҳои зайл хонда мешавад. Сураи Фотиҳа, Оятул Курсӣ, Ёсин, мисол сураи Фалақу, Носу, Ихлос. Инчунин бо сидқу ихлос комил нӯшидани оби замзам сабаби мисол барои эмин мондан аз сеҳру ҷоду. Мисол барои аз сеҳру ҷоду халос шудан одам бояд чӣ кор кунад? Таҳорат бошад, ба пои таҳорат бигарда. Бояд кӯшиш кунад ки саҳар дар шиками гӯшина рӯғани сиёҳдонаро ҳар рӯз бояд хӯрдан лозим, оби замзам нӯшидан дар кор, Қуръон хондан дар кор. Бисёри бародару хоҳарони мо имрӯз Қуръон хонда наметавонанд. Мо бояд кӯшиш кунем ки ба забони арабӣ бо махраҷ Қуръонро бихонем ва чанд қадр ки мо Қуръонро ки бисёр хондем, ҳамон қадар бар зиндагии мо баракат бисёр мешавад. Худо моро нигаҳ медорад. Худо иншоаллоҳ бар ҳар яте мо кӯмак кунад. Валҳамдулиллаҳи раббил аламин.